ки себи айфонро газидааст. имрӯзҳо аксарият нишони ширкати Apple-ро медонанд. интихоб набудани себ дар нишони ин ширкат маълум аст, чунки калимаи Apple маънои себро дорад. аммо чаро ин себ газида шудааст? кам ашхос медонанд ки ин себро газидааст. бо кадом мақсад? ин ягон маъно дорад? хостем ҷавоб ба ин суолҳоро барои шумо пайдо намоем ва ҳангоми ҷустуҷӯ ақоиди гуногун пайдо гардид ва танҳо дақиқтарин далоилро барои шумо манзур медорем. аввалин нишони ин ширкатро Рональд Уен соли 1976 сохтааст. ин нишон бо нишони ҳозираш ягон иртибот ва монандие надошт. дар он расми Исаак Ньютон, олими англис тасвир ёфта буд, ки дар зери дарахти себи дар ҳоли китоб хондан нишаста буд. дар ин нишон себи дар ҳоли афтидан аст, ки ба қавли ҳангоми ба сари Ньютон афтидани себ дар ӯ илҳоме пайдо гашт ва бисёр қонунҳои илмиро кашф намуд. ин нишона ҳангоми ташкил намудани ширкат пайдо гашта буд. ин нишона норавшан буд ва барои чопгарҳои он вақта муносиб набуд. аз ҳамин сабаб пас аз як сол Стив Ҷобс ба тарроҳ Робиянов муроҷиат намуд. дуюмин нишони ширкати Apple-ро Робиянов сохтааст. ин тарроҳ аввалин себи газидаро дар нишони ширкат ҷой дод. оид ба себи газида ақоиди зиёд мавҷуд аст. баъзеҳо бар он ақидаанд, ки ин себ рамзи гуноҳ аст ва мувофиқи китоби инҷил ҳазрати одам дар беҳишт себеро аз дасти ҳаво гирифта газид ва аз беҳишт ронда шуд. баъзеи дигар онро меваи илм меноманд ва ҳар шахсе аз он мегазад ва ба худ миқдоре мегирад. инчунин баъзе себи газидаро маънои марг медонанд. аммо ҳақиқат дигар аст. чуноне ки Робиянов дар мусоҳибаҳояш гуфтааст, ақидаи тасвири себ дар нишон ногаҳонӣ буд. Роб як бор халта себ харида ба хона овардааст ва кӯшиш намудааст то себеро тасвир намояд. дар натиҷа тасвир ғайр аз себ ба помидор, анҷир ва дигар меваҷот монандӣ дошт. дар ин себ ӯ хост нишонае гузорад то ба себ монандӣ пайдо кунад. ҳамин тавр себи газида пайдо шуд. ин фикр аз калимаҳои бет, яъне газидаанд пайдо шуд, ки аз як тараф маънои ширкати технологӣ бо иттилоот коркунанда ва аз тарафи дигар маънои газидани себро дорад. Робиянов себҳоро аз ҳар тараф газид ва аз ҳамаи онҳо себе аз тарафи росташ газида ба ӯ писанд омад ва онро тасвир намуд. дар аввал ин себ як ранг, яъне сиёҳ буд. Стив Ҷобс ба ин нишон рангҳои рангин камонро ворид намуд. дар ҳамон солҳо мониторҳои ранга нав пайдо шуда буданд ва нишони ранга маънои онро дошт, ки ширкат танҳо компютер бо мониторҳои ранга истеҳсол менамояд. бо нишони ширкат то соли 1998 истеҳсолоти худро ба роҳ монд. ҳамин тавр то кунун чанд маротиба ранги нишони ширкати Apple иваз шудааст, вале ин ширкат яке аз ширкатҳои машҳуртарини олам ба ҳисоб меравад ва дар истеҳсоли телефону компютер ва ғайра мавқеъ назаррас дорад.